салом тамошобинони азиз, дар ин навор хостам ба шумо нишон диҳам як намуд шӯрбои туркиро ки номаш мерҷинек чербасӣ аст. ба фикри ман ин намуд шӯрбои туркиро дар тарабхонаи сафо хелеҳо бомазза тайёр мекунанд ва инаш бошад аз дигар тарабхонаи шаҳрамон буд, вале маззааш он қадар хуб набуд ва ман хостам ин намуд шӯрбои туркиро дар шароити хона тайёр кунам. барои омода намудани ин шӯрбо ба ма лозим аст 200 грамм наски сурх, яъне 1 коса наски сурх, ним қошуқча мурч, ним қошуқча зарчӯба, намак, 40 мг равған ва кабудиёи ҳар намуд кабудиёи қоқ карда шуда ки ба шумо писанд аст, 1 дона пиёз, 1 дона сабзӣ, 1 дона картошка, болгарӣ ва лимон. ҳамаи ин сабзавотҳоро ҳамин тавр чоркунҷа реза мекунем. асосан ин аст ки сурх дар таркибаш маҳсулотҳои бӯи кимиявӣ дорад ки ба кори организми одам хелеҳо фоидаовар мебошад. ба нури чашм рӯйро аз доғҳо тоза мекунад, бар зидди қабзият ва дарунравӣ кӯмак мекунад, ва рагҳои хунро мустаҳкам карда фишори хунро паст мекунад. инчунин ин аст ки сурх барои парҳез кардан ва вазни баданро кам кардан хелеҳо ёрӣ мерасонад. бо ёрии он шумо метавонед вазнро дар як ҳафта 3-4 кило кам кунед. ҳамин тавр наскро дар оби гарм тоза карда мешӯем, то ки крахмалаш равад ва обаш соф монад. ин намуд наскро шумо метавонед аз мағозаҳои пайкар, ёвар ва бозори гипрозен низ харидорӣ кунед. 1 килои ин наск аз 19 то 20 сомон мебошад. то зербакамон тайёр шудан ҳамин тавр дар дохили оби гарм наскро нигоҳ медорем ва сабзиро меандозем. камакак сабзиро бирён карда картошкаро ҳамроҳ мекунем. зербакамонро каме бирён кардем. акнун дар он 1,5 литр об ҳамроҳ мекунем ва барои 1 коса наски сурх 1,5 литр об кифоя аст. акнун наскро меандозем ва каме мурч, зарчӯба, намак ва кабудӣ ҳамроҳ карда дар муддати 15-20 дақиқа меҷӯшонем. маҳсулотҳо пухта тайёр шуданд. акнун инро бо блендер ва агар шумо миксер дошта бошед бо миксер чунин қиём карда ва 5 дақиқаи дигар меҷӯшонем. мин тавр шӯрбои туркии мо омода шуд. тамошобинони азиз, ба ҳар яки шумо иштиҳои том ва дастархони пурфайзу баракатро таманно дорам. дар паноҳи аллоҳ бошед.